ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам ва обуначиҳои канали мо Арзон TGK. Зиндаву сарбаланд бошед дӯстони азиз. Рӯзи ҳамаатон ба хайру шодӣ бошад. Аллоҳи меҳрубон нигаҳбон бошад. Имрӯза навори мошинҳои боркаш мешавад ки зиёда аз 12 та мошини боркаш ҳастад. Бо дархости шумо ҳастад дӯстони азиз. хоб нафароне ки чунин мошинҳои фурӯшӣ ё ки хонаҳои фурӯшӣ, техникаҳои фурӯшӣ, хулоса барои реклама кардан дӯстони азиз чизе ки дошта бошед, марҳамат дӯстони азиз, дар WhatsApp ман 911 32 43 44 дар ҳамин WhatsApp ё ки имо, Telegram ҳама чиз хулоса дӯстони азиз дорем. роҳи кинед суратоша қатъи маълумотош ё ки видеош карда роҳи кинед реклама карда техникаҳои шуморо ва хонаҳои шумо дар муддати кӯтоҳ фурӯхта медиҳем. Зиндаву сарбаланд бошед шерунар. Марҳамат, навора бо диққат то охир тамошо кунед. Беҳтарин навошагай ба ҳаматон тамошои фароватро хоҳон ҳастем. диққат! Салом дӯстон, хуш омадед ба канали мо Насим TG. Дӯстони азиз, кадомеатон аз ин канал хона, мошин, техника харидорӣ кардан мехоҳед? Аввал бо соҳиби маҳсулот шинос шуда, баъдан харидорӣ кунед. Пеш аз харидан ягон сум залог напартоен. Зинда бошед. Аллоҳи меҳрубон нигаҳбонтон. дӯстони азиз, трактори MTZ-80 аст. соли баромадаш 1989 сол. трактор гуфтага дар беҳтарин ҳолат мебошад. балнож состоянии, яъне ки пешаш балнои пешаш пачка ҳастанд, балнои ақибаш яъне ки 70-80% ҳастанд. қарор дорад айни ҳол трактор дар ноҳияи рӯдакӣ нарша 60000 сомонаш мегӯяд ки биё аз пеш бинем. иншоалло муомила гуфтаге ки мешавад савдо дар назди ҳамин трактор 60 мегӯяд бо савдо мешавад. дар рақамои 971 17 33 дар тамос бароед. маълумоти аниқтаи тракторро аз худи соҳибашон пурсон шавед. дӯстони азиз, инак мо мегузарем ба аввалин эълони имрӯза. гурӯзавои газелнасаи дӯстон соли баромади 2002 сол мебошад. коробкаш механика, сӯзишвориаш бензин плюс газ ҳардуш кор мекунад. газел гуфтаги дӯстони азиз ки дар ҳолати хуби техникӣ мебошад ки қарор дорад айни ҳол дар ноҳияи кушониён ҷамоати заргар деҳаи камсамол гуфтаге ки нархи газела 33000 сомонаш мегӯяд. дӯстони азиз, боз муомила дорад. нафароне ки аз тарафҳои кушониён мақсад дӯстони азиз газел дархост кардаги буданд, хоб дуто рақам дорад. ҳар деш WhatsApp ам дорад. рақамои 1150 рақами Тоҷикистон WhatsApp дасти ҳардуш кор мекунад. метавонед муроҷиат кунед. аз номи ютуби мо Арзон TG салом расонед. дӯстони азиз, инак дуюмин эълони мо КамАЗ плюс манипулятор аст. марҳамат, соли баромадаш 1991 сол мебошад ки дар ҳолати хуби техникӣ мебошад КамАЗ. хоб гуфтаги дӯстони азиз ки мақсад КамАЗ грузоподъём мекаш 10 тонага мебошад ки крана 2.5 тоннара мебардорад. хоб қарор дорад айни ҳол дар шаҳри Душанбе нарша 100000 сомониш мегӯяд. нафароне ки мақсад харидори конкрет мебошед, боз гуфтага иншаалло муомилаи хуб дорад. дар рақамои рӯи экрана 979 70 03 00 қадим метавонед муроҷиат кунед. маълумоти аниқтаи КамАЗро аз худи соҳибашон пурсон шавед. дӯстони азиз, инак сеюмин эълони мо бортовой Фролан аст, яъне ки нави пачка соли баромади 2025 сол мебошад ки заказ аз Хитой гуфтага дар давоми 20 то 1 моҳа дар Тоҷикистон иншоалло ки мераса. нафароне ки нави пачка техника дархост мекунед, ина шерунар, ма ба шумо ина яка тавсия медиҳам ки ҳама намуди техника бо хости худо, яъне ки бо сифати баланд кортуна иҷро мекунад. нархи ин техника бошад 240000 сомониш мегӯяд. дар рақамо 008 11 95 95 муроҷиат кунед. маълумоти аниқтари ҳамин дӯстон аз худи соҳибашон пурсон шавед. дӯстони азиз, инак дигари эълони мо КамАЗи фурӯшӣ аст. марҳамат, яъне ки 10 тоннага мебошад. 10 та болони 70-80% дошта будааст. КамАЗ ба кор тайёр гуфтагиай.
соли баромадаш 1999 сол мебошад. Кам аз айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе нарша 110 000 сомониш мегӯяд ки боз муомила дорад. Нафароне ки камазхар бошад аз шаҳри Душанбе дӯстони азиз дар рақамҳои 403 28 29 29 муроҷиат кунед. Маълумоти аниқтарашон аз худашон дастрас намоед. ва дӯстони азиз инак дигари эълони мо гурӯзавои гази дастаи соли баромади 2007 сол мебошад. Гурӯзавой гуфтага дар ҳолати хуби техникӣ мебошад, состоянияш хуб ва кузовшам тоза буда аз айни ҳол газел қарор дорад дар ноҳияи Варзоб соли 2007 гуфтем ба кор тайёр беҳтарин ҳолатда. Нархи газел бошад шерӯнар 40 000 сомониш мегӯяд ки боз камтарак савдо мешавад. Нафароне ки газел хар бошед дар рақамҳои 885 68 16 16 муроҷиат кунед. Маълумоти пураниқтари газелро аз худусиёбашон дастрас намоед. дӯстони азиз инак дигари эълони мо Mercedes Benz Sprinter мебошад. марамат соли 2014 сол, яъне ки гурӯзавои Mercedes Sprinter 2014 сол вагони беҳтарин ҳолат қарор дорад. дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. состоянияи балонаш пачка, кузоваш тоза, мотори коробкасоз қарор дорад. айни ҳол дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров. нархи спринтера дӯстон 270 000 сомониш мегӯяд ки биё аз пеш бибин проверкаш кун, иншоалло савдо мешавад. савдо дар назди ҳамин мошин гуфтагай. дар рақамҳои 929 41 31 57 дар тамос бароед. маълумоти аниқтарашон аз худашон дастрас намоед. дӯстони азиз инак ҳафтумин техникаамон Mercedes Sprinter, яъне ки пассажирни ҳастаи мусофирикаш соли баромадаш 2005 сол астай. гуфтага спринтер ки дар ҳолати хуби техникӣ мебошад ки спринтер қарор дорад айни ҳол дар шаҳри Душанбе нақша 125 000 сомониш мегӯяд ки боз муомилат дорад. дискҳои простой, салоншам тоза, кузоваш бехубай, мақсад ки дарунаш бениҳоят кушоди хушу хеле одамам мебурда будааст. нақша 125 мегӯяд бо савдо мешавад. дар рақамҳои 906 66 35 ва 04 муроҷиат кунед. аз номи ютуби мо арзон теҷа метавонед салом расонед. дӯстони азиз хоҳиш мекунам ба хотири меҳнатҳои мо, ба хотири пешрафти канали мо лайкҳоро пабраски бизанед. дар комментария кадом намуд мошин ё ки кадом намуд техника лозимтон бошад нависед, ҳаракат мекунед. дӯстони азиз бари шумо пешкаш мекунем. дӯстони азиз инак дигари эълони мо Hyundai Porter аст ки соли баромадаш 2002 сол. Портери 4 дара ҳолати хуби техникӣ мебошад. қарор дорад айни ҳол дар шаҳри Хуҷанд. нархи портераш шерӯна 38 000 сомониш мегӯяд ки боз савдо мешавад. дар рақамҳои 929 10 08 88 рақамҳои соҳиби портер мебошад. 2002 сол муроҷиат кунед. маълумоти аниқтари портерро аз худусиёбашон дастрас намоед. дӯстони азиз инак дигари эълони мо марҳамат, яъне ки бортувои Форланд бошад. соли баромадаш 2010 сол астай. 6 балони пачка дорад. марҳамат, ҳолати салонша тамошо кунед. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе нақша 80 000 сомониш мегӯяд. дӯстони азиз боз камтарак савдо мешавад. рақамҳои 938 31 85 21 дар тамос бароед. маълумоти аниқтари ҳамин бортувоиро аз худусиёбашон пурсон шавед. дӯстони азиз инак даҳумин эълони мо марҳамат самосвол газ 53 аст ки ҳолати хуби техникӣ намебошад. краскаш наокадагӣ балоношам состоянияш хубанд, яъне ки 6 балони пачка қарор дорад. айни ҳол дар ноҳияи Эрӯдаки, яъне ки
дар Ленинский район мебошад ки нархи газ 53 бошад, 56 000 сомониш мега. биё аз пеш бибин, иншаллоҳ савдо гуфтагӣ мешавад. дар назди техника илтимос беҳуда занг назанед, яъне ки нафароне ки конкретно харидор бошад, иншаллоҳ савдо мешавад. дар рақами 902 42 62 ва 61 дар тамос боед. маълумоти аниқтари газ 53-ро аз худашон дастрас намоед. дӯстони азиз, нафароне ки ба хотири газел даромадагӣ бошанд, марҳамат шеронанд. якта бо нархи дастрас бозёфтем. 2004 сол, кузовуш тоза, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, коробкаш механикай. нарша 35 000 сомониш мега ки боз камтарак савдо мешавад. нафароне ки газели хар бошед, ина шеронар газели тоза бо нархи 35 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. дар рақами 901 05 76 17 қади муроҷиат кунед. маълумоти аниқтари газелро аз худи соҳибашон дастрас намоед. дӯстони азиз, инак дигари эълони мо камази фурӯши ҳастаи соли баромадаш 1989 сол мебошад. камаз гуфтагие қарор дорад дар ноҳияи Роғун 89 сол, дар ҳолати хуби техникӣ. нарша 78 000 сомониш мега. дар рақамро экрана 989 99 16 38 қади муроҷиат кунед. маълумоти аниқтарашро аз худашон дастрас намоед. дӯстони азиз, навори имрӯзаи мо ба анҷом расид. нафароне ки техникаҳои фурӯшӣ ё ки хонаҳои фурӯшӣ барои реклама кардан дошта бошед, дар WhatsApp барои ки реклама карда бо хости худо фурӯхта медиҳем. хайр дӯстон, худованд нигаҳбонтон бошад.